мана сивороткае ки табиатан мо бо дасти худ омода кардем. Тайёр аст. Фоидаи ин хеле зиёд аст нисбат аз он сивороткае ки мо аз аптека ва аз ҷойҳои косметологӣ мехарем духтаро. пеш аз истифода бурдан инро ҳам нағз закард омехта кунед ки ҳамаи компонентҳояш он равғонҳое ки мо дар ин омехта кардем. салом ба ҳама бонувони зебо, ҳамаи шуморо хушомадед мегӯям ба саҳифаи худ ва меҳмонони наве ки нав дар ин саҳифа обуна шуда истоданд, шуморо низ хушомадед мегӯям духтаро. чӣ хеле ки бисёриҳо медонанд, ин саҳифа дар бораи косметикаҳо ва косметология ҳаст ва ҳатман дар саҳифа обуна шавед ва нарворҳои хубу ҷолибро духтаро тамошо кунед. ҳозир бошад ман хостам маълумот диҳам дар бораи ҳамин сиворотка. ман дар ҳамин канали худ апрос гузарондам ва бисёри 73% занҳо намедонанд ки ин чист ва чӣ тавр барои чи ин сиворотка боз серум мегӯянд инро истифода бурдан лозим аст. хоб ҳозир ман дар бораи ин сивороткаҳо маълумот медиҳам ки сиворотка чист ва аз сиворотка аз кремҳое ки мо истифода мебарем чӣ фарқият дорад ва дар шароити хона низ мо метавонем ин сивороткаҳоро омода кунем духтаро. ҳатман то охири навор бо мо бошед ва аз ин чизҳо истифода бурда дар шароити хона бо нархи дастрас ин чизҳоро ба худ тайёр кунед. хуб, серум, сиворотка ин ҳарду як чиз аст. аз об равғанҳои гуногун ки барои дигар косметикаҳо истифода мебаранд омода мешавад. таркиби асосии ин об аст, манам хел аква менависанд ва бисёр ҳамон кремҳо косметикаи худро бинед. албатта ин аква ҳаст ки ин ҳамон оби тозаи менӯшидани аст ва равғанҳои сабук мана мисли равғани лаванда, равғани шафтолу аз ҳамин равғанҳо бисёртар истифода мебаранд. равғани ангур боз дигар намудҳо ҳаст. боз дар таркиби инҳо омехта мекунанд гиалуроновая кислота, ниацинамид, мана ниацинамид ки инам барои рӯҳ хеле фоидаовар аст. витамини B3, ретинол, витамини А ва аз ҳама моеи дӯстдоштатарини бисёриҳо ин витамини S аст ки доғи рӯйро тоза мекунад. кислотаи салитсили BHA ва AH аст ки дар наворҳои оянда албатта ман дар ин бораи ин витаминҳо ба шумо маълумот медиҳам. албатта ба ин сивороткаҳо боз омехта мекунанд феноксиэтанол, мана ҳамин феноксиэтанол ки ва дигар моеҳои хушбӯйкунанда ки на он қадар ба пӯсти мо фоидаовар аст. ин феноксиэтанол ва хушбӯйкунандаҳо алалхусус ҳамин феноксиэтанол барои муҳофизат кардани ҳамон компонентҳое ки дар дохили ҳамин ҳаст истифода мебаранд барои он ки ҳамин муҳлати истифодааш зиёд бошад ва он сивороткае ки ҳозир мо дар шароити хона омода мекунем муҳлати истифодааш зиёд нест ва аз як ҳафта зиёд аллакай онҳо вайрон мешаванд. вайрон мепартоем барои хубтараш ки дар муддати ҳамон як ҳафтае ки мо сивороткаро ҳозир тайёр мекунем шумо истифода бурда тамом кунед ва боз навашро барои як ҳафтаи дигар метавонед ки барои худ тайёр кунед духтаро. сивороткаҳо гуногун мешаванд ва таркиби онҳо низ ба пӯсти рӯй алоҳида мешавад. барои наракҳо, барои купирозаҳо ва барои доғҳои рӯй алоҳида интихоб мешаванд. фарқи сиворотка ва крем дар чист? он чизе ки дар таркиби сиворотка ҳаст дар таркиби ҳамон кремҳое ки мо истифода мебарем албатта ҳастанд. ҳарду маҳсулот метавонад компонентҳои монанди ретинол, пептидҳо, антиоксидантҳо дошта бошанд, аммо дар сиворотка консентратсияи онҳо баландтар аст. барои зудтар табобат кардани рӯй шумо метавонед ки онҳоро якҷоя истифода баред. аввал метавонед ки рӯи худро тоза шуста бо тоник тоза карда, ҳоло мо дар навораи оянда албатта боз тоникро дар шароити хона тайёр мекунем. бо тоник тоза карда сиворотка молида ва аз болояш ҳамон кремҳои увлажняющие ки ба шумо писанд аст метавонед истифода баред ва боз метавонед ки сивороткаи мувофиқи рӯятонро агар рӯи шумо хушк бошад ёки доғ дошта бошад ё нарак дошта бошад ҳамон сивороткаи мувофиқи рӯятонро молида аз болояш метавонед ки шабона танҳо камакак вазелин молед. вазелинам ҳамон сивороткаро мисли ҳамон парникови плёнка мегӯянд нигоҳ медорад ва ҳамин сиворотка аз рӯи шумо бухор нашуда дохили ҳамон пӯсти шумо медарояд.
хоб аввал тайёр мекунем духтаро сивороткае ки бо витамини С тайёр мешавад. чихе ки бисёриҳо медонед витамини С хеле фоидаи калон дорад. асос барои наракҳои рӯ, барои доғҳои рӯ, барои ҳамон расширини пори шикофакҳои рӯ агар калон бошад шикофакҳои рӯро ҷамъ карда хурд мекунад. ин сиворотка хеле фоида дорад духтаро ва барои ҳамон купероза сурхии рӯ низ фоида дорад. он одамоне ки рӯяшон хушк аст ин намуд сивороткаро истифода набаред. ҳозир мо боз дуюмаашро барои рӯи хушк ҳам омода мекунем. вайро шумо метавонед истифода баред. хоб барои ин сиворотка бо витамини С ба мо лозим аст ацетилиновая кислота 3 дона аз ҳамин истифода мебарем ва оби тоза, обе ки оби минералӣ аст, тоза дистиллировани вада мегӯянд, аз ҳамон оби истифода мебарем ва аз глитсерин, мана об глитсерин ва шишачаи тоза. шумо метавонед агар надошта бошед аз ин намуд шишачаҳо метавонед ки аз ин намуд шишаҳо истифода баред. агар аз ягон таблетка аз ягон доруворӣ дар хона монда бошад шумо аз ин низ метавонед истифода баред ва ҳатман ҳамхел рангаш хира бошад ки нури офтоб, нури ҳамон светҳо равшанӣ назанад ба ин ҳатман ва дар яхдон нигаҳ медоред. дар аввал духтаро ҳамон зарфҳое ки мо истифода мебарем ҳатман дезинфексия мекунем. он зарфҳоро бо спирт нағзакак тоза мекунем, ҳам зарфро ҳам дастони худро, чунки ҳар гуна бактерияҳо дар дохили ин сивороткаи мо надароянд. чунки ин сивороткаро мо як ҳафта метавонем нигаҳ дошта истифода барем дар рӯи худ. мана ҳамин тавр бо спирт тоза мекунед. 3 дона ацетилиновая кислота, инро нағзакак мисли орд майда мекунем. нағзакак мисли орд майда мекунем ва дохили ҳамон зарф меандозем. аспиринро меандозем дар дохилаш. 3 дона аспиринро меандозем. духтаро ин барои ҳамон доначаваи сиёҳаке ки дар нуги бинӣ ҳаст ҳавайро низ хушрӯ тоза мекунад. духтаро ҳатман ин чизро истифода баред ва ҳамон мисол фарзандон ё ки апалхӯҳароне ки аз синни 10 сола боло ҳастанд аллакай дар нуги бинии онҳо ҳамон чорни точки мегӯянд дида мешавад. аз ин намуд сиворотка метавонанд онҳо низ бо ҳамон дар нуги ҳамон ватни дист тахтачаҳо ё дока гирифта нағзакак ба рӯи худ моланд. хеле тозаи хуб мешаванд. мана инро гирифтем дар зарф. акнун мана ҳамин қадар 40 мл об меандозем. оби тоза духтаро ҳатман оби шумо бояд ки дистиллировани вада бошад, тоза бошад. мана ҳамин қадар ба мо кифоя аст. махка мекунем, нағзакак омехта мекунем ва ҳозир боз глитсерин меандозем. як қошуқча глитсерин ба мо кифоя аст. мана духтаро хеле омода шуд ва глитсерин. аз ҷои косметологӣ, аз аптекаҳо ин намуд сивороткаро ман пештар ба нархи 140 сомон харидорӣ мекардам ва баъде ки ҳамин таркиби ҳамин сивороткаҳоро хондам дидам ки на он қадар чизҳои қиматбоҳие аст. ман аз ҳамин чизҳои оддӣ омода мешавад вале нархаш хелеҳо гарон аст дар ҷойҳои косметологияҳо. ҳамихел нағзакак гирифта бо ҳамихелин ватни дискҳое ки рӯиро тоза мекунем меандозед ва рӯи худро тоза мекунед.
барои сивороткаи дуюм ба мо лозим аст витамини Е, глитсерин, шарбати бодиринг ва шарбати гули алоэ. ҳозир ман бодиринг ва алоэро шарбаташро ҷабида мегирам ва давомашро нишон медиҳам духтаро. хуб духтаро, ман ҳамин тавр бодирингро шарбаташро мегирем ва он зарфе ки шумо истифода мебаред ҳатман бо спирт тоза кунед. мана ҳамин қадар шарбати бодиринг ба мо кифоя аст духтаро. ҳозир боз шарбати гули алояро мегирем. бо кадом тарзе ки шумо мекунед, албатта зарфи худро бо спирт тоза карда бад кунед. ман ҳам хел дар бинти тоза ман гирифтам. ин бинтам аз дорухона харидорӣ кардаги аст. ин бинти тоза аст духтаро. ман ҳам хел метавонед ки соки алоеро низ, шарбати алоеро низ ҳам хел гирем. мебинед чӣ қадар нас ҷабида гирифтан мешавад. инро ҳамин қадар шарбати алоe низ ба мо кифоя аст духтаро. хуб, мана акун дар ҳамин қадар соки бодиринг ва алоe омехта мекунем. витамин Е, ним қошуқча витамин Е, мана ҳамин қадар ним қошуқча глитсерин, якчанд қатрар глитсерин истифода мебарем. мана духтаро ҳамаашро ки омехта кардем, хоҳед бо ин намуд пипетка, хоҳед ҳамин хел дар зарфи бо спирт тоза карда нағзакак мерезем духтаро. хуб, дар зарф ки омехта кардем, инро низ дар муддати 1 ҳафта метавонед ки дар яхдон монда истифода баред духтаро. мана сивороткае ки табиатан мо бо дасти худ омода кардем. тайёр аст. фоидаи ин хеле зиёд аст нисбат аз он сивороткае ки мо аз аптека ва аз ҷойҳои косметологӣ мехарем духтаро. пеш аз истифода бурдан инро ҳам нағзакак омехта кунед ки ҳамаи компонентҳояш, он равғонҳое ки мо дар ин омехта кардем, якҷоя шаванд ва метавонед ҳамин тавр ин сивороткаро истифода баред. бинед, рангашам хеле аҷоиб аст духтаро. манам хел 2-3 қатра ё 4 қатра дар рӯи худ молида ин пипеткаро ҳар бор дар пӯсти худ нарасонед. ҳама хел мисли қатра метавонед резонед, чунки бактерияҳои дасти шумо дар дохили ин надорад ва ҳам хел мемолед. баъде ки молидед, ин барои ҳамаи рӯй мешавад, барои рӯи хушк низ хеле фоида дорад. баъде ки молидед, ин чуқуртар нисбат ба ҳамон кремҳо дар дохили пӯсти шумо медарояд. ва баъде ки инро молидед, баъде ки даромад, метавонед ки ҳамон кремҳои худро низ аз болояш молида пӯсти худро зебо кунед духтаро. хуб, ин буд якчанд тавсияҳо ва маълумот дар бораи ҳамин сиворотка. хуб духтаро, ҳамеша зебо бимонед ва худованд нигаҳбонатон. то навораҳои оянда бо мо бошед духтаро.